дар ана ҳамин ҳолат пули утилизатсия супорида мешавад. аз пардохт кардани пули утилизатсия озод мебошанд. даъваткунӣ ба хизмат саршидан ждоли якни моҳ вақти дигаре қариб. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. оиди утилизатсия ва нарху навош гап мезанем. аввалан як дастгирии хитона барои пешрафти мо нишон битен. чӣ хеле ки медонед дар канали ма бозӣ рафтесай ва ман хостам ки имрӯз барои шумо як маротиба аксия кунам ва билети бисёртар бихаред. ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта мерседес 211, якта кемри 3 ва якта дига электромобил. имрӯз барои шумо аксия мекунам. ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро, шансай даст натен, бидроин билетотона бихарен. яъне ки ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо да WhatsApp чек тароӣ мекунӣ. билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. бидро бахта бисанҷ, билета бихар. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. пули пардохти утилизатсияи ҳатмии мошинҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон мушаххас карда шуд. аз кадом мошин чӣ қадар маблағ мебошад мегемозӣ. вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаҷми пардохт барои нобуд сохтани воситаҳои нақлиёт дар кишварро ки ҳукумат тасдиқ намудааст эълон кардааст. андозаи пардохти ҳатмӣ барои нобуд сохтани худравҳо аз навъи он вобаста буда аз 360 то 2880 сомониро дар бар мегирад. яъне ҳар як мошине ки утилизатсия карда мешавад, нарху навош шурӯъ мешавад аз 360 сомон. гуфта мешавад ки ба иттилооти вазорати нақлиёт ҳаҷми ин пардохти ҳатмӣ барои соҳибони мототсикл 360 сомон мебошад. барои мошинҳо ва дигар воситаҳои нақлиёт ки зиёда аз 10 нафарро интиқол медиҳанд 1584 сомонӣ мебошад, яъне ки 22 нишондиҳанда. мошинҳои сабукрав то мошинҳое ки 10 нафар мусофир мекунанд дар дохили худшон то намёб 1584 сомон мебошад. ва гуфта мешавад ки мошинҳои боркаш ва мошинҳои борбардор бо қиматтар мебошад назар ба мошинҳои мусофиркашонӣ. ин маблағ барои мошинҳои боркашу борбардорҳо 2880 сомониро дар бар мегирад, яъне ки 40 нишондиҳанда. ҳар як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 72 сомон мебошад. гуфта мешавад ки бар асоси тағйирот ба қонунгузорӣ ки охири соли 2023 қабул гардид, пардохт аз ҷониби бозрасии давлатии автомобилӣ ҳангоми ба қайди давлатӣ гузоштани воситаҳои нақлиёт пас аз барасмиятдарории гумрукӣ ва ҳангоми гузаронидани муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ ситонида мешавад. яъне ки ҳар як мошине ки на вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, баъди гузаштан аз гумрук ё дар ҳолате ки шумо мисол ба гаи мерено ҳуҷҷатҳои мошини худтона тайёр карданӣ мешавед, дар ана ҳамин ҳолат пули утилизатсия супорида мешавад. маблағ як маротиба ситонида шуда аз натиҷаи он ба соҳиби воситаи нақлиёт талон дода мешавад ки то нобудсозӣ эътибор дорад. вақте ки шумо маблаға пардохт мекунед, ба монанди каришоки танировка як ҳуҷҷат метиҳанд ба шумо ки ана ҳамин ҳуҷҷат шоҳидӣ метиҳад ки шумо пардохт кардагӣ ҳастед. танҳо намояндагиҳои дипломатӣ, муассисаҳои консулии кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ бо шарти аз ҳудуди ҷумҳурӣ бозпас баровардани воситаи нақлиёт озод мебошанд. ҳамин касое ки мо номбар кардем аз пардохт кардани пули утилизатсия озод мебошанд ва нафарҳое ки мисол аз дигар давлатҳорам ҳамчун меҳмон меоянд. мисол мегирем ягонтаи шумо аз федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба мошини худтон ба меҳмонӣ меоед, ана ҳамин гуна нафарҳорам аз супоридани пули утилизатсия озод мебошанд. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, дар ин мавзӯъ ҳамин қадар информатсия дастрас кардем ва ба маълумоти шумо хостем ки бирасонем. акнун комментарияҳоро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. амирҷон нависондай. ассалому алайкум, ака финали бозира мондем ё ин ки не бародар.
бародарои азизу гиромӣ қадр, ҳозир ашда финала намондаем. Вобаста аз шумо мебошад. Ҳамин нафарое ки тамошо кардесен, я дастгирӣ кунед, будроен ба ҳамин аксия билет бихаред. Мо тезтар финала аниқ мекунем. Ман аз шумо боварӣ дорам ки дастгиритона нишон метаҳед. Як кас нависонда: ассалому алайкум. Акаи Сорбон чӣ хел бифаҳмем ки патент аннулировать шуда ё ин ки не? Бародарои азизу гиромӣ қадр, мо як системае доштем ки проверкаи запрет ва проверкаи патентҳоро мекардак ҳамун одам. Мутаассифона ҳозир система кор накардесай ва нашидесай проверка кардани ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. 12 январи 2024 27сола шидам, мара хизмат мебарам. Ҳамира аниқша ҷавоб бигин. Вақте ки шумо 27 сола мешавед, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. Як кас нависонда: ассалому алайкум. Як савол доштум. Ман патент доштум. 2 моҳа Тоҷикистон рафтам омадам. Метавонам аз сари нав патент спорум медиҳанд? Дар ҳолате ки сари вақт шумо пулша пардохт карда бошед ва патенти шуморо аннулировать кардагӣ набошанд дар вақти Россия биданда, бале бо метавонед ки аз сари нав патента биспорӣ. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Ман депортатсия шидагӣ будам. 3 моҳ пеш кушода шид. Ман метавонам Россия рафта ва патент карда метавонам? Дар ҳолате ки муҳлати депортатсияи шумо ба охир расида боша ва кушода шида боша ва номтон тоза боша, бале вақте ки рафтем боз метавонем ки ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дастрас кунем. Капитан нависондай: абача як гапи рост гап зан. Юристи аблава барвақт сар шид. Ба худо мардак борин гап зан. Чӣ ба қасам мехӯрӣ бадбахт охӣ? Ҳамин фармон оли набромадай. Дар куҷо аблава рафтесай? Гапҳое ки баъзе инами бемафкураву бефикр туппойвори гап мезанӣ ва дар ҳама ҷо овозаи бардурух паҳн мекунед. Ҳамин фармон ки буромад ба имзор ки расид, баъдан даъваткунӣ сар мешавад. Даъваткунӣ ба хизмат саршидан шуда оли якним моҳ вақти дигаре қариб. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.